Салом алайкум бародарои азиз ва бародарои ғарибе ки дар шаҳри ғарибӣ барои меҳнат кардан рафтагем. Саломи худро мерасонам ва мо ба ҳамроҳии бародармон Хонҷои Неъматулло тасмим гирифтем ки барои шумо як барномаи ҷолиб ва ано бародаре ки дидестем Зуҳалҷон чойхонаи барака навгӯӣ карда хостем ки як рекламаш кунем. Бародарое ки дар шаҳри Ваҳдат ҳастем метавонед ҳамин чойхона хӯрокҳои болаззат доранд, таомҳои беҳтарин доранд. биёем мақсад дар хӯрокҳошон бохабар шавем. Ва як чизи дигар гуфтанӣ ҳастем бародаро, ин ҷамъомади мо барои чия ки агар дар ёдтон бошад ман дар сторис Инстаграм гуфта будем ки барои шумо як сюрприз дорем. Сюрпризи мо ҳамия ки ҳамроҳи бародармо Хонҷои Неъматулло тасмим гирифтем ки дар ҳамин чойхонаи баракат як консерт ва якчанд барномаҳои ҷолиб барои шумо кунем бародаро. Дар консерти мо ки иштирок мекунад яке аз сарояндаҳои эстрадаи тоҷик Бурҳони Раҳмон ва як хонуми зебо сарояндаи эстрадаи тоҷик Чамангили Шамсуллозода ва яке дигареш ки бародар Қурбони Сафарзод дар барномаи мо иштирок мекунанд. ҳам консерти базмарошон мекунем ва ҳам барномашон мекунем бародаро. ва ҳамаи шумо хоҳиш ва илтимос мекунем ки фақат дастгирӣ кунед ҳама меҳнатҳои мо барои шумо бародаро. Акай Хонҷон ягон гап дошта боша як барои бародаро. Салом арз мекунем ба кулли тамошобинон барои подписчикои Фарзе Пижи ки мо тамошо мекунанд, дастгирӣ мекунанд. ба ҳамашон консерти сари баланд хонаи ободро барои ҳамашон таманна дорам. хачқае ки додараки мо Кунҷон гуфт ки мо тасмим гирифтем ки бо чанд сарояндаҳои машҳури Хатлони Замин, Бурҳони Раҳмон, Қурбони Сафарзод, Чамангили Шамсулло, чанд бародари дига қати ҳамсӯҳбат шем. та як дурустпас худофат иншоалло бо бародаро ҳамсӯҳбат мешем. мефаҳмем аз ҳоли аҳволшон хабардор мешем. мақсад ки ӯ ба кадом хотир дар ҷои санъат қадам мондан, намешад ягон роҳи дигар интихоб кунанд. маҳсул овардан ба ҷои санъат. мақсад ки якчанда ҳазлу шӯхиҳо дорем байни ҳамдигар, байни дӯстон ва бародарон, шоҳҳои хуб дорем. мақсад ки фақат дастгирии шумо бошад, иншоалло ки мо пешравӣ зиёд нав ба нав пешравӣ хуб мекунем. хайр намуд айни ҳол қарор дорем дар тарабхонаи баракат. ҳамаш ваҷон ки додари мо ём ки ушкодаги аст ва умедвор ки нав корай иншоалло ки кору фаъолияти хуб дорад. ҳар навигари ай пеш худо хоҳад иншоалло. оки зинда бошен, дар амони худо бошен. ба ҳамаи шумо тансия. ва як чиз дигаро барои чӣ мо ин минои ҳамин видеоро озӣ кардестем барое ки мақсад ай шумо фақат чӣ мехоҳем дастгирӣ кунед. ва як чизи дигар асосӣ ки мо ҳамин сарояндаҳои гуфтем барномада даъватшон мекунем. асосӣ мақсади асосии ҳамин видео барои чӣ кардани моа ки чӣ саволое дорем ва чӣ пешниҳодое дорем метавонед дар зери ҳамин видеое ки ҳозир мо гирифтаистем саволотона бинависед. рӯзи ҳамун барнома иншоалло ки ҳар як саволи шумода ҳамун ҳофизо метавонад ҷавобша биданд. барои чӣ мо чиро гирифтаистем ки фақат дастгирӣ кунед ва чӣ саволе чӣ хоҳишое дорем дар зери ҳамин видео бинависед. боқӣ худованд ёру мададгоратон бошад бародарои азиз. баъд як чиз дигар дӯстони азиз ки мо ҳамрӯзи барнома худо хоҳад иншоалло агар насиб бошад промои эфир мекунем. ба кадом сароянда ки ҳамсӯҳбат мешавем промои эфир мекунем. ҳамсӯҳбати ки гап мезанем. шумо чӣ савол дорем, чӣ дархост дорем, шумо бигем мо ба ӯ пешниҳод мекунем. ман салом пайғоми шумо мерасонем. боқӣ дар амони худо бошед. ба ҳамаи шумо тавассиёро хоҳонам.
бародарое ки дар шаҳри Бағдод ҳастем, метавонед ба чойхонаи Баракат биёед ва аз хӯрокҳои беҳтарин ва аз таомҳои беҳтарини бародари мо Зуғал бохабар шавед. Зинда бошед. Худованд ёру мададгоратон бод. бародарои ғариб, Худованд нигаҳбонтон бошад. Ҳама кӯшиш заҳматҳои мо барои шумое ки каме ҳам бошад вақти шуморо хуш кунед. Зинда бошед. Валиҷон, он ҳам барак бошад. Табрик бародар.